Салом духтаро, созед назен саломатиятон хубай. Духтарако бенигин бисёр пурсиден. Ина глои ипеки бенигин марҳамат касе дар курай паплинаш доингай худаш немхели хушруча. Нархшон аксештагай 80 сомон. Марҳамат касе дар курай нархи 3 метрша дар назар дорум. Касоне ки опт мегиран бо арзонтар мешава ин нархо. Нигоҳ кунен чӣ хушру иш бо дигара свет кашай. Мана бардови, ина бирӯзови ана бад бо салат видора сери дора ҳози ҳамаша якта ба якта нишон метам ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Ина бинен ишам чихе хушручай 80 сомон 3 метрш. хоҳишмандо як скриншот карда равон кунен мо шумода доставка кунем. Фақат доставка кати кор мекунем. Ина марҳамат касе доставка дар корай скриншот карда равон кунед доставщик бурда мерасонад. Доставщик мон занакай духтаракои хушру ба ҳазур метонен ки рақамотон равон кунед бурда дастонда тиян. Мана инаи рангам хушруая. Майра сери гуфтум и сабзи талха баргай нигоҳ кунен. Чихе хушручай ай пеш бо киртада аҷоибот мебиёя. Глош хушруи бадана. Мана марҳамат хоҳишмандо касоне ки анамхеб паплинои доинги гили ипек прсдеста буд бенигинша. Мана бенигинош омадагиай духтаро. ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен мо шумода равон кунем. Ана ба духтаро чӣ гуфтаниям итальянкара бисёр пурсидестен. Ина итальянко инеми глош мондагия ёзи нишонтон метам касе ки хоҳаст дархост кунен бо насиб боша мебиёя бор закасшдагиай бо мебиёя баъд бо дига глоша ояндада навор карда нишон метам якчанд рӯз пас бояд биёя. Хулас ина нигоҳ кунен чихе итальянкои хушру инами қадар мондагиай итальянкаш боша 3 метрш 150 сомонай. Мана и беҳад материали хушрӯи бисёриё харидан касе ки гирифтай раҳмат гуфтай барое ки качествашда гап нест. Ина бардовиш манаи коричневиш инаи мондагиай манаи гулмайда мондагиай духтарако и бардовия ана баъд анаи гул мондагиай гилам хушрӯай мана гилам фасонай духтарако материалша бинен чихе хушрӯи итальянка. Мана ай и духтарако ира чанд кас пурси тамом шуда буд инами қа буромадай бо ай склад марҳамат касе мехоҳа дархост куна анаи цвечам ҳастай. Хулас инамино мондагӣ ҳастан ҳозир бо нишон метам якчандтай дигаша кадомиш ки в наличии ҳастай. А касе ки мехоҳа бо дертар гира пас интизор шавен ҳатман мебиёя. Анаи гил инаи гила бисёриё хоҳиш кардам пурсидан инами қа пайдо шудай. Намедонам и ба фикрам ки 4-5 либос мебирояд тамома. Мана ай инами қа мондагиай. Анаи гилам камай ям 4-5 либос мондай. Мана ҳамаша аз навор гирифтан. Мана духтарако кадомеш ки дар корайтона скриншот кунед парта иш 2 либос мондагиай тамома. Ай бо будай. Мана игил ҳастай. Бине ҳамаш хушрӯай. Ина игил майдарам хушрӯ харида будан. Ина марҳамат сабзиш ҳастай духтарако хоҳен дархост кунен доставщик мон баратона. Занакай бор дигар такрор мекунем доставщик мо занакай. Ана игила мепурсан. Ина духтарако ина игилшам ҳастай. Ана бо як лихшрӯви дига ҳастай ки чанд кас кофта наёфт. Ина бо ай склад инами қай дига буромадагиай намедонам 4 либос барина ё 5 либосай. Хулас скриншот карда равон кунен мо шумода доставка кунем. Ана миглам и рулоно таги и рулон таги рулонода мондай бисёриё пурсидан ами гила тамом шудай гуфтем ки ай таги рулоно инами я рулонча буромад. Хулас духтарако метавонен дархост кунен беҳад хушрӯан качествашонда гап нест ҳозир ҳама итальянка гирифтестай. Мана иша бинен бо иш бо хушрӯи и бо аз итальянкои аввал боромадагӣ буд аз ҳаваяй порсола гилушне ки фасони бадай марҳамат рӯзия духтарак нависти ки итальянкои усола ягон хе боша инами гил мондагиай духтарако хушрӯай. Мана баъд инаи гилмайда марҳамат итальянкаи фасони хушрӯ. Ана баъд инаи фиолетови итальянкои оригинале ки усол омада буд ку ҳамоай. Ина марҳамат духтарако ҳозир ҳамашон ҳамиё нусхаҳои доинг буромадагиай лекин ино итальянкаи духтарако марҳамат аз инам нимта рулон мондагиай ай фиолетови ай инам
кадамش ки дар кор мешавад скриншот карда партоен дастафшик мебара хонатонда метия духтаро занакай дастафшикмон бо дили пур интихоб карда рақамотона равон кунен бурда мерасонатона. Хулас духтарако бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъ баҳс мешавад. Хайр саломат бошен.